Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубаен, астренотон соза. Ина имрӯз барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем бардро. Дар ин видео заминҳои фурӯшӣ нестая, хонаҳои заминӣ ҳастая ва квартираҳои арзон мешава. Як хонаи заминие бардро ма дар оиш кардагиан, хонаи заминӣ тайёр ай. Шумо метимедро зиндагӣ мекунӣ, нархиш 100 000 сомон ай. Ва як духонага квартираи дига ҳастая бардро, нархиш 80 000 сомонӣ. خیلی ارزان ده باور کوز سومشی دوز می‌خریدمش. ویدیو امروز را تو خیشا تماشا کنین بردارو باوری دارم که خیلی شما ممکن بخرینش. تماشا کنین از کجایی که خونه زمین کوارتیرا در کره در کامنتر بنویسین، من حرکت میکنم در ویدیو آینده افتا برای شما را رکلام کنم. و کسی که چیز فروشی داشته باشه این رقم ها ایمو واتساپش در روی کنین. رفتیم که تماشا میکنیم. دوستان عزیز پیش ای خانه ها را سر کردن انمی برادر کانالش توصیه میتونم شما در کانال این برادر ویدیوی ماشین های فروشی میشوه. مرحمت برادرو بدروین کانال خوبه مثال ماشین های ارزان، ماشین های قیمت هم میپرتویا. شما با خبر میشین از نرخ نوای ماشین های فروشی امروزه. کانالش در کامنتاری زکریپیت کردگیم برادرو کانال این برادر. دوستانی عزیزان اگه اعلان سر کردیم با دقت خوش را که گوش کنیم بردارو یا دونه لایک به پلا بچخین کسی مهمون پادپیسات سکنین رفتیم بردارو. خانه فروشی قرار دارد در ناحیه ورزاب دهه شیخک 4 سوتیق زمین ده 5 در خانه کردگی ای خانه فاسون ای بردارو. بالاش منظره چخیله در صورت دسین در ترزوش پچکه ای میگه. ремонтш коробка овсветш доимӣ ҳастай. нархша 300 000 сомонӣ мега, мумкин бардро арзонам куна ва алишам мекадай. номерои телефонаш ҳастай бардро маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед. دوستان عزیزان اگه میگذاریم با دیوم اعلانی امروزه بسیار در کامنتر می‌نویسن که شهر دوشنبه اگه خانه زمینی ارزان‌تر بیو اگه 300 400 هزار نه ارزان‌تر اینا بردرو خانه ارزان ای دست نتیم بشوخی نرخش سوزای خانه فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه پشت زاپرافکای فیروز ای بازار کاروان تو خانه را 9 کیلومتر دورتر بده بردرو ای بازار کاروان تو خانه را 9 کیلومتر مقصد دور بده 3 سوتیق زمین ده در خانه یک کلدار کردگی ремонт داره اوسویت هست حجتش 100% بردرو نرخش 135 000 سامانی میگه چه خیلی نرخ زورده بردرو 135 000 سامان با ارزانم میکده. خلاصه اینا نمره تلفنش دیگه معلوماتش ده همین رقم ها زنگ بزنید. نمره رسیدش هم هسته. دوستان عزیز لایک ها را بجقین یگان به خانه صاحب خانه شوه ثوابش هم شما ده میرسه بردرو. لایک ها را بجقین کسی مهمونین پادپیسات سکنین. اینا یک خانه دیگه بردرو. خانه فروشی قرار دارد در ناحیه رودکی دهه لاهور 4 سوتیق زمین ده 4 در خانه کردگی ای. خانه را با غشتی پخته ورداشتگیان بردرو ремонтш коробка овсвет هست. قریبی خانه ده بردرو ماشین بازار بوده همسایه هستن زندگی دارن نرخش 180 000 سامانی میگه. با کوارتیره رام علیش میشود دوستانی عزیز. اینا نمره تلفنش هسته اگر دیگر معلوماتش هم میخواین که بگیرین ده همین رقم ها بردرو زنگ بزنین نمره پایانگیش ده ایمو واتساپ هم داره. бардорои азиз ана хонаҳоро гап мезанем баъд квартираро ҳама саётона бирояда бардору 3 дар хонаи фурӯшӣ барбабар бардору изнами хона 3 дар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи вахш савхози киров 1 обши бардору 90 сотиқ заминай 5 дар хона ба фикрам як хонаша гуфтагия 5 дар хона хай дига хонаҳош ҳам ҳастай ремонтш коробка овсвет ҳаст ҳуҷҷат 100% нархша 500 000 сомонӣ ай бардору 3 дар хонаи хеле барбабар ай карочи 90 сотиқ замин нами 5 дар хона оли як хонаша гуфтагия дига хонаҳоша бардору хай занг мезанен мепирсен 500 000 сомон 90 сотиқ замин дар ноҳияи вахш киров 1 дабдай хулоса агар хай фаҳмода натониста бошум бардору ина номерои телефонаш дига маълумотоша мегирен хай دوستانی عزیز مگذاریم با پنجم اعلان امروزه انا یک کвартираи фасон бовар ки дома би хушругиша гарени зурайда хушругиш кунед квартира фروشی قرار دارد در شهر دوشنبه گردش ایرپورت
сехонага дар 12 этаж қарор дора 75 квадратни метрае. ремонташ коробка мебошад бардро, овсвет ҳаст, отоплениям дора, шартнома бардро доштае. нархиш $480 дар 1 квадрат гуфтага бардро. $480 1 квадрат бардро. хай хулоса на номерои телефонаш имо WhatsApp ҳам дора, дига маълумоташа дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восед деҳаи чаврез. айраи калон бардро 100 метр дарунтарай. 4 сотиқ заминда дар хона як кайлдор кардагия, ремонтиш миёнай, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% бардро дарвоза часпондагиан, дарвозаи хушудора, гирди хона маҳкамай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомам доштае. нархш бардро ва хоҳарои азиз дагаварноя, яъне ки бо маслиҳатай нархиш. агар форатон ки нархша бифаҳмен, хай номерои телефонаш ҳастае бардро, касе харидорен занг бизанед, нархша бифаҳмен. нархша мода гуфтагӣ нестае дӯстони азиз. марҳамат, занг бизанед, дигар номерош бо имо ҳам дора. дӯстони азиз, мондан набошен. ин хонаи десен қарор дорад дар савхози вахш. айраи калон бардро 1 километр дарунтар будае. 8 сотиқ заминда дар хона як веранти дароз дорад. хеле да сурат десен, ремонташ миёнай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% бардро. нархша 100,000 сомонӣ мега. 100,000 сомон бардро 8 сотиқ замин дар хона як веранти калон. хулоса беплае. ина номерои телефонаш дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳам дора, дигар маълумотоша аз соҳиби хона бигиред. дӯстони азиз, овозо камтар гирифтагия, бовар каво камтар хинакай чи хелай. бардорои азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, квартирае бардро, бо як бор дигар мутам аёдум буромад квартира бугум. квартира фуши бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр, домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ будианд. соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ як хонага дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 58, доми 8, лави роҳи калон дабдаи бардро, ба ҳама чизи чораш мефурӯшем. нархша 120,000 сомонӣ мега, арзонам мешава. маълумоти бештара бардро дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. бардорои азиз, мегзарем ба ниҳум эълони имрӯза. аз киҷое ки замин, хона, квартира шумо дар кора, дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам дар видеои оянда ёфта барои шуморо реклама кунам. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом, сехонага дар 2 этаж қарор дора. дом бардро навастройка будай, хона ремонт доштае мега. нархша 130,000 сомонӣ мега. 130,000 сомон бардро сехонага дар шаҳри Конибодом. и бисёр нархи хубае неке. номерои телефонаш ҳастае, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дар видеои пешна бисёри бардорам нависавданд ки ай шаҳри Норак ҳам квартира бонем. бардорои нами квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак, дихонага дар 2 этаж қарор дорад, 57 квадратни метр, кӯчаи Дисабур нависага. дӯстони азиз, домои пешинаи хона ремонт доштае. нархша 115,000 сомонӣ мега, арзонам мешава. дар шаҳри Норак бардоро бо як бор дигар мегумтон, дихонага 115,000 сомонӣ. касе ки бардро пул дорен, ина бихарен. ша номерои телефонаш ҳастае. бардорои азизам, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, як дихонагай квартира нархиш 80,000 сомон. ина бардорам дихонагае ки нархиш 80,000 сомон ай. бовар куненей, касе ки пула ҷамъ кардагием, бовар кунен бихарен. ана аки хишу гӯш кунен.
квартира фиши қарор дорад дар ноҳияи ёвон духонага дар дими этаж қарор дорад 48 квадратни метрай бардро домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиян хона евро ремонт кардаги будай бардро нархша чӣ хеле гуфтам бардро аввали видеода 80 000 сомонӣ чӣ хел нархи зурда арзонам мекадай занг бизанед. бардорои азиз аз шаҳри душанбе квартира гуфтабдем бардорои на квартираи фасон қарор дорад дар шаҳри душанбе якхонага дар 4 этаж қарор дорад 32 квадратни метр райони фирдавсӣ корвон гранзавод гуфтагия бардоро дом новостройкаи хона ремонт доштае капитални ремонт кардаги будиян техпаспорт дора канализатсияам ҳастае нархша 170 000 сомонӣ мега арзонам мекуна нархи хубай бардоро номерои телефонаш ҳастай дигар маълумотоша занг бизанед. бардорои азизам ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза ана замин ба фикрам ки набуда хай ана хонаҳои заминии қароӣ кардаги будан квартира рӯй карда будан имрӯз бардоро камтар овозо гирифтагӣ буда ки монтаж карданӣ набудем хай чӣ хеле бо дер мешава гуфтем бе як мисол ҳаракат кунем гап занем ҳами хона квартира рӯй кардаган ҳамёра гап занем барои мисол мухлисои худам ки ягон чӣ хона мехаранд барои ҳамора реклама кардем дӯстони азиз ва агар маъқул шуда боша лайка биҷихен касе меҳмонен подписатсия кунен ва бардоро агар тамошо кардеса бошен то охири видеора ҳамин видеои мора баҳо моненда бардоро баҳои 2-3 пастараям баҳои 5 монен мақсада ки ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден ва мада баҳои 5 монде бо мо хеле хурсанд мешем як рӯз пасай ду рӯз пасай ҳаракат мекунам барои шумора мисол видеоҳои хуб кунам ки шумо ай нархи навои хонаҳои фурӯшӣ ҳаловат баренда мисол нархи навои хона арзонтар бихарен дӯстони азиз хай дуоам мекунем ки касе хона замин надора худованд соҳиби хонаву мисол соҳиби квартираш кунад амин аллоҳу акбар дар ҳаққи мо дуогӯ бошед бародаро дастгирия фаромӯш накунед дастгирии шумо ҳамун як дона лайки беплаю комментарияда ягон чи мисол навистанай ягон чи хуб бинависем бо ҳақорат накунед бародарои азиз гапа бисёна мекунем то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша фақат худтона эҳтиёт кунед саломатӣ боша иншоалло ки ҳамаш мешава дар паноҳи худо бошед.